салом алейкум дӯстони азиз. ҳозир ҳамин торте ки ваъда кардам ки бурида нишон метиҳам, питатса кадак. ҳозир ҳаминҷа ман камтар навор мекунам, тамошо кунем ки чӣ хеле торт мулоима ки хушрӯ шуд. беҳад ҳамин бисквиташ худаш бамазза буд. ҳамин креми ҳамира маслаи сливични маслаи ҳамин тоза қатъи скушонка ё варёнка мезанен. ҳамин маслаш дар ҳарорати хона хеле мулоим шуда истодагӣ бошад. намебра умуман беҳад питатса мекунам. ина бинен чӣ хеле кремаш хушрӯй омадае ки беҳад бо ҳамин бисквит худи шифону виканта масла дура дарунашда хеле мулоимак мебиёяд. ман гуфтам камтарак нишон тим бриданшам болуша хеле шоколадка дагиям метонем чормағз кунем ба идея яхтон ҳар чӣ кунем и осонакай. ина дӯстони азиз ба вилка вай бриданшам бо нишон метим ки чӣ хел ина кремошам бинем чӣ хел нежни омадагиай, на бисёри бисёр, на ками кам. 3 қабат шудагиай. ина мехеле нежни бисквит омадагиай. бисёр тамошобинон суханои нағз навистанд дар ҳамин торт, дар комментари ҳамин торт. беҳад миннатдорам аз ҳамаи шумо. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. ин торт ба кирои карданай ҳамин дар як ҳафта як бор барои кӯдакон мекунӣ. ҳар намудам хеле тортои осонак хеле дӯст медоранд. салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, ин хоҳиши як холаҷони Зайнаба ки Зайнаба бисёртар нишонтен. ӯ влог ждат каду мега нишонаш надоден. инами Зайнаб бози омадай ай берун гишна мондай сӯгӯшонка мехӯрам гуфтак. ин ҳозир сӯгӯшонка ба нон хӯрдестай. дина фасонка саҳарам фасонка даги буду. саҳарда камта кор доштум, вақт набуд ки сиёмкаш кунам. оли аввал бихӯ, оли бихӯ ба гап бизанӣ. як танҷа занака ки қазоқ гуфтай кадом гӯдаке ки расмои хушрӯ бикашанд биёранд мадатиян гуфтай конкурси хали расмкашӣ меша гӯдакода приз метиҳам гуфтай. анам хали пулу падаркаш медодӣ. ду кас хушрӯ мекашидай расмошон агар конкурс дар якум ҷо, дуюм ҷо, сеюм ҷо мегузаштиянд призшон медодиянд, пул медодияншон, падаркашон медодиянд. анам барои пулу падаркаш Зайнаб ду рӯз шуд овораи расмкашияй даводав ки ма ягон ҷора бигирам, оли мегира намегира. шав барвақти хурафтай ки саҳар қатӣ чӣ мекунам скушонка кадай ҳамаш. саҳар қатӣ мебарам меспорам, падаркара мегирам ки имрӯз набудай, ду рӯз пас будай. ду рӯз пас будай. ина ҳозир Зайнаб инҷа шиштай дугонаош омад. ина ба сар стол мекуне. инҷода лайфхак тамошо дороира би ҳамара примахс кадай лайфхак тамошо мекуна рӯзи дуроз. дугонаош ҳамиҷада дугонаш омада будай. ина дугонаш рафт, ҳозир мебирам гуфт беран. ва савол доданд ки шумо зиқ нашуден, уҷада тоҷик ягон ҳамсоя дорен надорен? дӯстони азиз, мо уҷада ҳамсоя тоҷик бисёр дорем. вообще кӯдако зиқ намешаванд. худмам хай зиқ мешавам, дилам да бисёр равно хай зиқи ҳастаю. хай бо ина меброя занако қатъи суҳбат мекунем. бо ами кору бори хона қатъи худаш ами рӯз то бегара тез да ами рӯз мегзара. бекор бошӣ мумкин бо бисёртар зиқита ҳис кунӣ. ҳозиражда хаяки зиқ мешавам швабрам да уҷамодаге топтизда уқа бисёр не ҳар яъни жизнай мо сёмка мекунем. оз ман ҷада гӯшта реза дорум майда када тахтачада пилмен мекунам. ҷада бировардам, ҷада тайёр кардам золаи вай зола гуфтам тестаи булочка бо пончик ам чанд чиз шава хай ая зола чандта чиз пухтан мумкинай. иҷада гирифтам якта золаи пилмен мекунам. ам хали кругличае ки харидам ба ҳавай мекунам. дина пирашки пухта будам, имрӯз рӯғанша гирифтам. пирашки гӯдакода форидан имрӯз насиб када боша пилмена ё ҳам пончик мекунам, ҳам булочка мекунам. гӯштора бировардам ай холодильник аяла гуфтам реза када тайёр кунам ужинда
пилмен шурбо мекунам. Шурбо қатӣ. Ака манту пазак боша бо пилменура хида манту пазакам бумони хеле ҳав қати ранги манту пазак хе ба мазаи дадрни авқот болош да меша хай зирбак кни. И роҳора меша хай ҳозиража манту пазак нестай насиб боша ёфту манту мекунам ҳатман. Болира обични хаем пакет қатӣ пушондам. Тестай булочкара медонед дар канал ҳастед. Золаи пилмена як дона тухм камтар намаку овқати аралаш кардам шуридам золара. духтаро раҳмати калон барои дастгиритон, раҳмат барои суханҳои нағзтон. ҳамхел дилои кушод дорем ки дар канали мо ҳамхел беҳтарин суханҳо мегӯем ва дастгирӣ мекунем. мора ами каналое ки ман реклама мекунам ҳазор раҳмат ки касе ки даромада обуна шуд. ман даромада ҳамаи вая айназар мегзаронам. касе ки ҳастай обуна шуд сухани моро дар замин намон. ҳазор раҳмати калон ва мехоҳам ки кадоме ки то ҳол обуна шудагӣ нестай дар ҳамин канали тахминатиҷа ҳатман обуна шавен то ки ҳаминорам ҳазор шаванд. барое ки и дафъаи рекламаи ма камтар рафтагиай як бало кунен камтари дига хизмат кунен ҳамин канал ҳазор шава. беҳад миннатдор мешавам. раҳмати калон ки бо мо ҳастед. анам хеле тунукш мекунем. камтар орча бисёртар кардам ки то охира ба ҳамин ор тунук кардан мегирам. хамирмон бояд мулоимак набошад. дар ҳамин пилмен камтар сахтак мешӯрему шӯраки сахтак ҳам камтарак хай қимтар мешад тунук куниш. лекин нағзиш дар чия ки даруни ҳамун шӯрбода меандозӣ сӯз дарав хали формаша безеб мекуна. хе формаша хе яхел меиста баъд бо хе як намуд круглиги чижда нағзай ки як намуд ровни мебиёнда ҳамашон. вақте ки чоркунҷа мебурӣ меша ки бо яхел ҷош калон майда мебиёя пилменои калон майда и хеле я размер мебиёя. хай агар хали ба чашм ҳамаша рости хушрӯ бурӣ хелам нағзай чоркунҷа. ака ман хостам ки ам хел кругли яхела биёя ранги нои магазинӣ. баъд якта секрет дора ҳами даруни фарши ҳами пилменда меандозен якта дута лаврови листа майда мекунен орд борӣ мекунен дар даруни фарш меандозен. баъд фаршда хай мурч мекунен зира мекунен намак беҳад ҳами ба даст резакадагиш ба маза мебиёя. ман ҳами дар мантурам дар самбусам дар пилменам мехоҳам ки ба даст реза кунӣ бо маззаи хели дастӣ дигарай чен фарш шудагӣ. хай бо ҳар каса ҳар хел маҳқулаи хоси дили худаш мекуна. имрӯз холаи ҳамакора шудам. ҳозир пилмена шӯрбоша тайёр кардам. пилмена меандозам. хамири пончик булочкаам тайёр шуда. ая хамири булочка ман метавонам пончик кунам. чанд намуд чиз пухта мешавад. булочка пончик чанд намуд ами дрожжевои тестае ки ширинакай барои кӯдако дар равғанай дар духовкай тайёр куниш осонай. беҳад кӯдакода маҳқулаем хали чизо бегаҳияй ҳозир ужиндаира мекунам баъд булочкара тайёр мекунам ва завтракда свежи пончик булочка мехӯрам. хай ужиндаам мехӯрам бо бисёр кардам бинен якта ҳамун косара пур карда шӯридам ки бас сери бихӯранд. нағз мебинам бо саҳар завтракда мактаб равида кӯдако қати маска мехӯранд булочкора худаш ширинакай бо маска қати беҳад ба маза мегзарад. хали булочкои калон калон мекунам. хали как батон бори мебранша дарунашда маска мекунам. и пончикора ду намуд кардам. як намудшам хел майдатара кардам. як намуди дигарша калон куллача кардам мондам дар унҷа. ҳозир таги ҳами вайда сачоқчада камтар рӯ бигира баъд дар вай мекунам. камхе болоша камтар тунук мекунам. хеле бисёр тунук намекунам. пончикои калон мебиёя. баъд дарунашда варёнка мекунам. беҳад ба маззаи бикунем барои фарзандои худтон. ҳам хеле ба серӣ мехӯранда ҳами ба баракатай. ҳатман комментариётона ждат мекунам ки нависен ку чӣ хел шумо пончика тайёр мекунед, чӣ хели фигура шумо да удобния. баъд пилменам нависен ки чӣ хел шумо золаи пилмена тайёр мекунед. дар комментария интизор мешавам аз ҳамаи шумо.
اینم خیلی بالا شونده تخم کردستم به حد می بلوچکای دیلکا گودکای من ناز میبینن مخلصی همه بلوچکای دیلکم برای که شکر میکنیم درونش ده شیرینک میبیا با همین تستایی که همین بلوچکا را ما در وای موندگیم با سیلکا ده زکریپید میکنم در اومده تماشا کنین осонай тарзи шуриданаш барое ки подписчикои нав бисёр омадагиян ҳама каса хуш омаден рецептош мода дар кор боша ҳами булучкара тарзи тайёркуниша ма силкаша мемонам тамошо кунен ранги ҳамима тайёр кунен беҳад мулоими ба маза мебия ҳатто пагаш дамиха даруни пакета мондагиен свеж як мулоимаки хушрӯ меиста пончикошам ҳамии тестаҳай беҳад мулоимаки хушрӯвай дар ношда мамхе варёнка пур кардам ба анамо мишоки вай кондитерский нукша камтарак шикофа кардама амхе андохтум даронша ба корча камтарак хеле буридам осон шуда барои андохтан инам хе булочкаи куллои калон калонша амхе бурида дита мекунем маскақати кӯдако беҳад нағз мебинанд ози наваки якм листша гирифтам иҷода 3 лист мешава булочка дӯстони азиз инам мехе барои пухтупазои бо лаззати ма лайкора фаромӯш накунен ба ҳамин навора ба охир мерасонам худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша